Оли не, оҷи маъруф мара гуфтеса, ки ма дар Москва ҳар як бародарое дорум, ки масалан, дузданы, одамкишаны, хелеан мекишанад. Ай дастат ягон хоки хунук намеояд. Ту худат як гузи да ҳаёт, фаҳмидеси? Як гузи, як преступники, оқи падари. Ма тура доказать мекунам, ки ту оқи падари. Ту дар мобайни публика хеси мара шарманда кардӣ. Унау бизи дигарӣ да сайтиш партофтӣ мобайни публика, да ту мара обрӯма резондӣ. Ту як худозадаи оҷӣ нестӣ, оқи падари ту. Не, охи, мара инами саҳар як кас наишонда дар ватсапам сурати Моира мондагие, ки мақсад ҳамун чизи мара мехӯрӣ. Охи, Аллоҳ хорут кунад, ака, ман ҳамун қагишнае мондам, ки ту то пеши мара доставкаш мекунӣ, ки ҳар як мехӯрдагия нимша дар самолёт мехӯранд, нимша дар таможни дуромадан, то пеши ман ҳеч намемонад. Ҳамин гапҳоро чӣ дар кораи мара бигӯед? Фақат девонанд, ман дамхали хир монандам.